субҳи 10 август дар азмоишгоҳи ҳарбмайдони Қубодиён воқеъ дар 25 километрии марз бо Афғонистон марҳилаи поёнии тамрини нерӯҳои Тоҷикистон, Русия ва Узбекистон баргузор шуд. дар ин машқи низомӣ шеваи нобуд сохтани як гурӯҳи 2500 нафарии шартии мусаллаҳро тамрин карданд, ки ғайриқонунӣ сарҳади давлатии Тоҷикистону Афғонистонро гузаштааст. бо убури марз ва бонги хатар амалиёти низомӣ алайҳи онҳо сурат мегирад ва саркӯб мешаванд. дар ин амалиёт душмани рамзӣ ин гурӯҳҳои террористӣ ба мисли доиш аст. пас аз саркӯби душмани шартӣ, Шералӣ Мирзо, вазири дифои Тоҷикистон, дар ҳузури хабарнигорон аз тамринҳо натиҷагирӣ кард. тамрини имрӯзаи мо ки дар марзи ду кишвар Тоҷикистону Узбекистон бо Афғонистон анҷом ёфт, ин идомаи мантиқии чорабиниҳое аст, ки қаблан баргузор шуда буданд. ҳадаф аз тамринҳо санҷиши нерӯ, тақвият ва ҳамоҳангии нерӯҳои низомии се кишвар барои муқобила ба таҳдидҳо аз Афғонистон гуфта шуд. Александр Лопин, раҳбари фармондеҳии ҳавзаи марказии нерӯҳои мусаллаҳи Русия, баргузории чунин тамринҳоро дар пасманзари афзоиши ноамниҳо дар қаламрави Афғонистон муҳим донист. ҳангоми хатарӣ ба Тоҷикистон убур кардани гурӯҳҳои ифротии террористӣ ин тамрин доир шудааст. дар тамринҳои панҷрӯза 2500 нерӯи низомӣ аз се кишвар ширкат намуданд, ки 1800 нафарашон аз Русия, 200 нафар аз Узбекистон ва боқимонда аз Тоҷикистон буданд. дар ин амалиёти низомӣ 25 чархболу ҳавопаймоҳои ҷангӣ, 500 техникаи зерепӯши ҳарбӣ, автомошинаҳои махсуси зерепӯш ва дигар муҳимоти ҷангӣ истифода шуд. ин тамринҳо таҳти раҳбарии ситоди генералии нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон баргузор шуд. дар бештар аз 2 моҳи ахир ҷанг миёни Толибон ва нерӯҳои давлатӣ дар марзи Афғонистон бо Тоҷикистон афзоиш ёфтааст. Толибон даҳҳо ноҳияҳои ҳаммарз бо Тоҷикистонро тасарруф карданд, ки ин боиси нигаронии кишварҳои минтақа ба виҷа Тоҷикистон шудааст.